Алейкум мардум, имрӯз магазинҳоро тоза карда товарро ҷобаҷо кардастем. Айси мошинко, айси автотоваро, айси бошад чихолоро ҳамаша тоғрӣ кардастем. Ҳозир дорем медарем ку чига бошад. Ака чока исида ичахда? Assalomu alaykum. Cho'ka durab. Каро хуб чока исида инҷо? Kamera tak megardin. Инҷода мегардин да магазин чекапа гуфта. Hech ne pochtoy bordaro zakaz karagan, pochta zakaz karagan. Hamon pochtashon naopov kesem. Diga bu soatani yo'qin. Soat 12 nimi shabay. Xudo xohlab hozir ham pochtashon jo'bajo kada, pochtashon tayyor kada, o'zi mebarim pochtarsa mesporim ba'd xona merim xonai karoshi. Va paym pochta уже hamir roz qabul kardemsh, hamir roz harakat mekin pochta bigirem, pochta rasada busporim, ushtoy baroqta birasa. Va bordoro ki misol zakaz kardigan, agar Samsung A54 jada Samsung A54 ana ish boshad Technospark Go ati Samsung A7 Redmi A7 ya borda digar mo zakaz kardas Redmi 13 Pro Plus va yak borda digar mo inja XR zakaz kargan. O'zim chorta pochta hamir o'zim pochta chorta bdas ammo in оформлять kelsam xudo xohlab o'z tayyor kardan barin da pochta rasa mesporimish ina o'zi navbati A54 shid. ҳамора настрой кардам. Агар ки шумо дар мисол шумо дар дигар шаҳрҳо қарор дошта бошед, мисол Москва да набошед, дар дигар шаҳрҳо бошед, метавонед ки WhatsApp да муроҷиат кунед, рақамое ки дар рӯи экран дестем, да WhatsApp да муроҷиат мекунед, оператори шумо да оператори ҳамаша мефаҳмонатон. И худо хоҳад соғ саломат нерав посилкатон да дастон мерасад. ҳамаша настрой мекунед, бо инҷа программа хеле нишон медиҳад ки посилкаи шумо куҷода чи неста, ин мисол посилкаое ки як рӯзи охирон шидагига уже. И посилкаое ки пешинан, мемехада бардоро уже заказ кардаган, ай дигар шаҳрҳо истода, чиқар ки дестем посилка тамошаша ай соли 2022 канта дуртар бихад буштои бутоват. Хоб, ин ай соли 2022 мемехада бардоро мисол посилка заказ кардаган, ҳар як тайми бардорои ҳастанд ки мисол бардори хумон телефон заказ кардаган ёки кадом намуди аксессуар заказ кардаган. Мошинка, телефон, наушник, бо чизе ки дар магазин мо дар фурӯш бошад. Агар ки шумо дар кор бошад, ба дилипор метавонед ки WhatsApp да муроҷиат кунед ва мо ҳатман шумо да мегирем равон мекунем. Хеле тавассути почта Россия ҳар як местоположениятон дар WhatsApp мепартем. Агар индекс почтаон надорен, ин местоположениятон мепартем, мо худо хоҳад мебинем, мо чанд хад рӯбдантон ҳамаша ҳисоб китоб карда гаптон мезанем. Маъқул доншед метавонед ки заказ кунед. Ну соғ саломат худо хоҳад ба наздикии кӯчатон мерасад, мераи почта Россия мегирӣ. Ҳамин қатив сиё. Хоб бардоро саломат бошед. Ин видеоро ма просто хайна гупёпо брашка сарох карда омад. Ин шумо гуфтем ки почтаон хеле равон мекунем. Худо хоҳад почтаро оператор таски ҳамаш тайёр карда бигирем, тайёр кунем барем бисупорем. Хоб бардоро саломат бошед. То видеои дигар худотон айтиёт кунед.